дар мусоидат ба мақомотҳои иҷроии ҳокимияти давлатии ноҳияҳо ба дастгирии барномаи рушди созмони милали муттаҳид лоиҳаи баландбардоштани сатҳи некуҳаволии мардуми деҳот дар 9 ноҳияи ҷумҳурии тоҷикистон амалӣ карда шуд. восеъ яке аз ин ноҳияҳо мебошад. бо мақсади шиносоӣ бо корҳои анҷомдодашуда рӯзи 11 декабр соли 2017 дар ҳузури муовини раиси ноҳияи восеъ вохӯрӣ бо намояндагони васоити ахбори омма доир гардид. аз хусуси корҳои анҷомдодашуда дар доираи ин лоиҳа рӯзноманигорон маълумот гирифтанд. дар доираи ин лоиҳа дар ноҳияи восеъ корҳое ба анҷом расонида шуданд ки дар баландбардоштани сатҳи некуҳаволии сокинони деҳот мусоидат намудааст. бо дастгирии ин лоиҳа дар литсеи касби техникӣ барои омӯзиши ҳунари адрасу атласбофӣ ин сифхона навсозӣ карда шуда бо таҷҳизотҳои лозима барои омӯзиши ин ҳунар муҷаҳҳаз гардонида шуданд. занон ва духтарони хонашини деҳот барои омӯзиши ин ҳунар ба ин ҷо фаро гирифта шуданд. аз рӯи дархост зиёда аз 100 нафар хоҳишмандон ба омӯзиши касбҳои адрас ва атласбофӣ ва сантехни челонгарӣ ҷалб карда шуда зиёда аз 50% онҳо ба ҷойҳои корӣ таъмин карда шуданд. дар айни ҳол омӯзиши 18 нафар хоҳишмандон ба омӯзиши касби адрасбофӣ ҷараён дорад. ман алимова тахмина муддати 2 моҳ мешавад ки ин касби адрасбофӣ нақз карда истодаам. мехоҳам ки муддати 3 моҳа ин касбро ба пуррагӣ аз худ кунам. ман то куҷо омӯхтаед ин маҳорати? то ҳол ина ман ҳолам омӯхта истодам, яъне омӯхтани ман давом ёфта истодааст. 3 моҳа ман пуррагӣ метавонам ки ҳама асбобҳоро аз худ кунам. то ҳозир мо метавонам ки камтар пухтан гирам. таъмири иншооти ирригатсионии новаи обгузар дар ҷамоати деҳоти ба номи Абди Авазов бо маблағи $53645.36 ба этмом расид. ин новаи обгузар дарозиаш 240 метрро ташкил дода масоҳати 48 метр ён аз кор баромада буд. тавассути ин новаи обгузар заминҳои 357 хоҷагиҳои деҳқонӣ обёрӣ карда мешаванд. 80% заминҳои кишоварзии ҷамоати деҳоти ба номи Абди Авазов ва 20% заминҳои корами ҷамоати деҳоти Гулистон тавассути ҳамин нова обёрӣ мегарданд. дар якҷоягӣ бо идораи беҳдошти замини ноҳияи восеъ, корхонаи зудамали ноҳияи Кӯлоб дар якҷоягӣ дар давоми 2 моҳ ҳамин иншоотро барқарор кардем. ва чӣ хеле ки мебинед мо аллакай санҷиши обро гузаронидем, об рафта истодааст ва боварӣ дорем ки ҳамин кори кардаи мо дар таъмини барномаи озиқавории мамлакат саҳми хича мегзаронад ва мо миннатдоригии худро ба ташкилоти созмони милали муттаҳид ки ба мо мериояд додиган мерасонем. ба воситаи ин акведук ки ин обёрии техникии заминҳои мо мебошад, майдони 1820 гектар заминҳои корами обӣ обёрӣ мешуд. аз сабабе ки дар соли 2015 ин ба садама дучор шуд, аксарияти заминҳои обёрии мо беоб монданд, деҳқонон ҳосили хуб гирифта натавонистанд, танқиси об дида мешуд. хушбахтона бо дастгирии ташкилотҳои байналхалқӣ ва идораи хоҷагии оби минтақаи Кӯлоб ба воситаи маблағгузории ташкилотҳои хориҷа ин акведук пурра барқарор карда шуда ба истифода дода шуд. айни замон деҳқонони мо пурра озодона метавонанд аз замин 2 ё 3 ҳосил гиранд. дар самти истифодаи самараноки замин солҳои охир истифода аз гармхона фоидаовар гаштааст. бо дастгирии барномаи рушди созмони милали муттаҳид дар ҷамоати деҳоти Тугарак деҳаи Чордора ин гармхонаҳо сохта мавриди истифода қарор дода шуданд. дар ин гармхона 12 нафар занони хонашини деҳот ба кор ҷалб гардиданд. гармхона дар хоҷагии деҳқонӣ ба номи Бобои Барод сохта шудааст. ин хоҷагӣ вазифадор карда шудааст ки тухмиҳои хушсифатро истифода намуда аз ҳосили даромади гармхона минбаъд гармхонаи нав созанд. аз ҷониби мутахассисон ин таҷриба омӯхта шуда минбаъд дар дигар деҳаҳои ин ҷамоати деҳот чунин гармхонаҳо сохта мешаванд. мо занони деҳот дар хона хонашин бекор будем. дар деҳаи мо гармхонаро сохтанд, занҳои хонашин ба кор омадем. кор душворӣ надорад, маоши олӣ мегирем, созай зиндагимон бешид. бо ягон чизи дигар омӯхтем инҷа? нами бодринга омӯхтем, коркуниша, тарзи чобихша, чинданша ҳамаша омӯхтем. метавонем ки дар чизои хонаи худмон бикунем. зери лоиҳаи гарантии рушди занбурпарварӣ ва истеҳсоли асал бо ҷалби занон аз оилаҳои камизоат 21 нафар занони деҳот ба омӯзиши занбурпарварӣ ва истеҳсоли асал ҷалб шуда ҳар яке аз занон соҳиби 2 оилаи занбур гардиданд. бо ин восита ин занон ба кори доимии асалпарварӣ таъмин гардиданд. ташкилоти ҷамъиятӣ умед ният дорад ки боз 40 нафар занони деҳотро дар солҳои оянда ба омӯзиши занбурпарварӣ ва истеҳсоли асал ҷалб намуда ҳар яке аз занонро бо 2 оилаи занбур таъмин намояд. дар наша аст ки ҳама ин занон фаъолияти занбурпарварӣ ва истеҳсоли асалро идома дода дар оянда шумораи оилаҳои занбурро зиёд намуда соҳибкориро дар ин самт идома медиҳанд. тартиби зисти зиндагии занбур, нигаҳдории занбур, маҳсулотҳое ки аз занбур истеҳсол карда мешавад
чӣ дар дарсҳои таҷрибавӣ практикӣ ва чӣ дар назариявӣ ҳама инҳоро омӯзонда муайян ёд додем. баъди буд шудани барномаи омӯзишӣ ба ҳар як занҳое ки дар ин семинарҳо курсҳо иштирок карданд аз тарафи ташкилоти дунёи умед 2 оилаги занбур ҷудо карда дода шуд, тақсим карда дода шуд, ки ҳозир айнан мо кӯшиш дорем ки аз баҳор оилаҳои занбуре ки ба ин занҳо тақсим карда шудааст назорат кунем ва онҳоро афзоиш диҳем. мо мақсад дорем ки оилаҳои занбурро зиёд кунему сатҳи зиндагимонро баланд баронем. با مقصد دسترسی به قرض‌های خرد امتیازنامه طبق لایحه در مرکز ناحیه بانک خرد ثروت وحش داده شده است. به ساکنان قرض‌های امتیازنامه خرد 12% در مدت 1 سال برای اقدام و رشد صاحبکاری داده شده دستگیری یافتند. تحت این تشبث 401 نفر 165 زنان از ناحیه واسه با قرض‌های خرد مولدناک با فایز پس دسترسی پیدا کردند. اینچنین تحت این تشبث 137 نفر 65 زن از ناحیه واسه با واسطه صاحبکاری برای خود جایهای نوی کاری سازمان دادند. برای اجرای این فعالیت‌ها در ناحیه واسه $150,000 آمریکایی صرف شده است. اجرایش این لایحه 100% به اتمام رسیده است. شماره قرضگیرنده‌ها زیادتر مثلا می‌خواهم که همه برنامه‌ها زیادتر شوند با همین فایزهای پس مثلا قرض‌ها گرفته شود مثلا برای چون که این خیلی قرض‌ها به همگان معلومه که در ناحیه نیست اومد در با فایز پس در دسترسی نیست مثلا می‌خوام مشتریان که همه قرض‌ها زیادتر شود. تورعلی ظریف و از دهه زرکمری جمعیت دهات به نام وایسوف از مرکز ثروت وحش مبلغ 6,000 سومانی قرض گرفت. توسط مبلغ‌های گرفته‌اش این سیخ رو کشود. با استحصال در تریزهای پلاستیکی مشغول است. همچون صاحبکار انفرادی از درآمد این سیخ آشخانه ساخته است. تورعلی این به مقصد دارد در آینده سمت فعالیتش را وسیع می‌نماید. با مقصد بهبودی بخشیدن زمین و آبیاری زمین‌ها به جمعیت دهاتی به نام خدای رجبوف این اکسواتر خریداری کرده داده شد. رهبریت جمعیت دهات در صحبت با روزنامه‌نگاران ابراز نمود که از موجود نمودن چنین تکنیک خواجگیداران دشواری زیاد داشتند. دسترسی به این تکنیک مشکلات اساسی خواجگیداران را در این سمت حل کرده است. زمین‌های خواجگی‌های این جمعیت دهات توسط دریای یعقوب آبیاری کرده می‌شوند. در دایره لایحه بلند برداشتن سطح نیکوحالی مردم دهات فعالیت برنامه رشد سازمان ملل متحد ادامه دارند. گزارش خواجه نظریف، خدای نظر ظهورов از ناحیه واسه